Дуруд, Тоҳири Сафар ҳастам ва то 15 дақиқаи дигар дар барномаи хабарӣ ва таҳлилии Ахбори Озодӣ ҳамроҳи шумо. Нахуст нигоҳе ба сархати чанд хабари муҳим. Дар Кӯлоб гармои тоқатфарсо мардумро ба танг овардааст, бахусус мардуми камбизоатро, ки василае барои сард кардани хонаҳо надоранд. Не шамолтияк надом, зурм нарасида ки шамолтиякшон бихарам. Доналд Трамп, раиси ҷумҳури Амрико, дар бораи тағйири сиёсати кишвар дар ҷанги Украина суҳбат мекунад. Ӯ гуфт, рафтори Владимир Путин сабаби ин тасмим шудааст. Путин мардуми зиёдеро ба ҳайрат овардааст. Ӯ нарм суҳбат намуда, бегоҳи ҳамон рӯз ҳамаро бомбаборон мекунад. Бештар аз 40 рӯз аст, ки бенишон аст. Толибон мегӯянд, овозхони афғон аз зулми шавҳар гурехт. Ҳамсараш мегӯяд, толибон ҳеҷ коре барои ҷустуҷӯи завҷааш намекунанд. Шурӯъ мекунем аз як хабари муҳим аз Тоҷикистон. Омбудсмен ва ё ваколатдори ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон аз марги 4 кӯдаки хурдсол, ки модарашон онҳоро ба рӯдхона андохт, изҳори нигаронии амиқ карда, аз ҷомеа ва мақомот хостааст, барои муҳофизати кӯдакони тоҷик тадбирҳои бештар биандешанд. Дар баёнияи дафтари матбуоти омбудсмен дар бораи фоҷиаи моҳи гузашта дар ноҳияи Фархор омадааст, ҳодисаи мазкур боиси нигаронии амиқи мақомот ва аҳли ҷомеа гардида, чораҳои тағйирнопазирро дар самти ҳифзи ҳуқуқ ва таъмини манфиатҳои беҳтарини кӯдакон тақозо менамояд. Шаби 29 ба 30 июн Мадина Ҳалимова, модари 27-солаи 4 тифли хурдсол, ки хурдӣ 3 моҳа ва бузургӣ 5 сола буд, ҳамаи онҳо ва худашро зоҳиран бо қасди худкушӣ ба рӯдхонаи Яхсу андохтааст. Фарзандонаш ғарқ шуда ҷон доданд, худаш зинда монд. Ӯро бо иттиҳоми қатли кӯдакон боздошт карданд, вале сабабҳои дақиқи қасди худкушӣ кардани зани ҷавон маълум нест. Ҷасади се тифлашро пайдо карданд, ҷустуҷӯи яке дигар идома дорад. Ваколатдори ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон гуфтааст, бо вуҷуди андешидани тадбирҳо дар бораи ҳимояти кӯдакон, ҳолатҳои алоҳидаи фавт, зӯроварӣ ва табъиз, ки нисбати кӯдакон ба вуқӯъ меоянд, ташвишовар боқӣ мемонад. Дар ин баёния ҳамчунин омадааст, таҳлилҳо нишон медиҳад, ки дар аксар ҳолат ҳуқуқ ва манфиати кӯдакон аз ҷониби падару модар, дигар парасторони онҳо ва махсусан шахсоне, ки кӯдак ба онҳо меҳр баста, боварӣ дорад, вайрон карда мешавад. Дар ҷануби Тоҷикистон мемонем ва дар шаҳри Кӯлоб дар ҷануб, ки ҳарорат то ба марзи 40 дараҷа мерасад, баъзе аз хонаводаҳо намедонанд, рӯзона худро ба куҷо бизананд. Бахусус оилаҳои камбизоат, ки кондитсионер ва ё васоили дигаре барои сард кардани ҳавои хона надоранд. Баъзеҳо ҳам, ки бемориҳои роҳҳои нафас доранд, дар ин рӯзҳои гармии тоқатфарсо азоби зиёд мекашанд. Маҳмудҷон Раҳматзода гузориш медиҳад. Дар ин хонаи содаву нимасохт дар канори теппаи дар Кӯлоб Сайломби Давлатова бо се фарзандаш зиндагӣ мекунад. Аз гармии шиддати тобистон ҳамеша дару тирезааш боз аст. Сайломбӣ дар яке аз мактабҳои Кӯлоб фарош аст. Маошаш ҳамагӣ 900 сомонӣ аст, ки барои таъмини ниёзҳои рӯзмарра басанда нест. На имкони харидани кондитсионер дорад ва на як шамолдиҳандаи оддӣ. Хайр, ами тоқат чико мекунем? Не шамолтияк надом, зурм нарасида ки шамолтиякшон бихарам. Ин ами бегаҳ мешава, ин амиҷа гиле мепартоем, дар нами авлӣ мешинем. Ина бегада саҳар ҳафтао ки мебурад, дар нами дарани хона, дар нами гармӣ. Падари фарзандон онҳоро тарк кардааст. Ин сарпаноҳро хуштоманаш барои ӯ фарзандонаш сохтааст. Пас аз он модари худи Сайломбӣ ба сохтани ин хона оғоз кардааст, аммо бунёд нотамом монд. Ӯ даргузашт ва сохтумон дигар такмил наёфт. Ҳоло 5 сол мешавад, ки хонаи онҳо нимасохт боқӣ мондааст. Се гудак дар либосаш бихарам, пӯшокаш бихарам. Нами тобистонӣ ман чор попшинам ёда харидам. Овуш бихарӣ. Овуш бихарам, авқоташон бихарам. Нами 100 сомон ман маҳош мегирам. И хонара аму хуштоманам ка буд, ами як хонара иша раҳматии очам ами қакат, ки раҳматии очам ки гузашт, бондам тари. Ҳамин аст, Сайломби Давлатова гарморо дигар гармо намегӯяд. Гоҳе ҳамсоягон аз дилсӯзӣ ӯ ва фарзандонашро дар гармои рӯз ба хонаашон даъват мекунанд, аммо ба гуфтаи Сайломбӣ, наметавонад ҳар рӯз ба хонаи дигарон равад, шарм медорад. Хонаашон дар ҷои беоб аст ва ҳатто дарахте нашинондаанд, ки соя диҳад. Имсол ҳарорати ҳаво дар Кӯлоб назар ба солҳои гузашта баландтар буд. Худи Сайломбӣ мегӯяд, то имрӯз чунин гармои тоқатфарсоро эҳсос накарда буд. Табибон ҳам ба сокинон тавсия доданд, ки худро аз нурҳои сахти офтоб нигаҳ доранд. Вале барои афроде мисли Сайломби Давлатова, ки шароити хариди кондитсионерро надорад, ягона роҳи раҳоӣ тоқат кардан дар чунин хонаҳои хоксорона аст. Кейт Келлог, фиристодаи хоси Амрико барои Украина ва Русия, рӯзи душанбе вориди шаҳри Киев, пойтахти Украина шуд ва дар замоне ки интизор меравад раиси ҷумҳур Доналд Трамп аз тасмими ҷиддӣ дар бораи ҷанг дар Украина хабар бидиҳад. Доналд Трамп, ки ваъда дода буд дар муддати кӯтоҳе ба ҷанги Русия дар Украина поён медиҳад, чанд рӯз аст, ки баръакси моҳҳои пешин раиси ҷумҳур Владимир Путинро сахт танқид мекунад. Маълум нест, Доналд Трамп дар бораи чӣ эълон медиҳад, аммо интизорот дар бораи фиристодани аслиҳа ва муҳимоти иловагӣ ба Украина зиёд аст. Гузоришеро дар ин бора Мирзонаби Холиқзод тақдим мекунад. Дар ҳоле ки аҳли олам мунтазири суханронии муҳими президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар бораи ҷанги Русия ва Украина мебошад, Доналд Трамп ваъда дод, ки ба Украина пойгоҳи зидди ҳавоӣ Патриот мефиристад. Шоми якшанбе дар суҳбат бо хабарнигорон раҳбари Амрико илова кард, ки ба эҳтимоли зиёд Иттиҳоди Аврупо ин пойгоҳро аз Амрико харида, сипас ба Украина тақдим мекунанд. Трамп бори дигар аз президенти Русия Владимир Путин интиқод кард. Путин мардуми зиёдеро ба ҳайрат овардааст. Ӯ нарм суҳбат намуда, бегоҳи ҳамон рӯз ҳамаро бомбаборон мекунад. Хуллас, мушкиле ҷо дорад, ки ба ман ҳеҷ писанд нест. Дар давраи раҳбарии Ҷо Байден Амрико ба Украина се пойгоҳи Патриот, ки беҳтарин силоҳи ҳимояи зидди мушакҳои баллистикӣ ва болдор ба ҳисоб меравад, дастрас намудааст. Кишварҳои Аврупо чор пойгоҳи дигари Патриотро дар ихтиёри украиниҳо қарор доданд. Нашрияи Аксиос бо ишора ба манбаъҳои барояш қобили эътимод навиштааст, ки рӯзи душанбе Трамп дар бораи тағйири ҷиддии стратегияи кишвараш дар робита бо ҷанг дар Украина тавзеҳ хоҳад дод. Ба қавли Эксиос, Трамп сиёсати ба истилоҳ агрессив ё таҳоҷумиро пеш гирифта, ба Украина аслиҳа барои ҳуҷум тақдим хоҳад кард. Ҳамчунон пешбинӣ мешавад, ки имрӯз Трамп бо дабири кулли паймони НАТО Марк Рюте вохӯрда, аз ҷумла таҳаввулоти ахири Украинаро баррасӣ мекунад. Аз сӯи дигар, имрӯз фиристодаи хоси президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар умури Украина Кейт Келлог барои арзёбии амнияти Украина ва таҳрими Русия ба Киев сафар кард. Яке аз муттафиқони нерӯманди Трамп, сенатори ҷумҳурихоҳ Линдси Греҳам, дар мусоҳибаш бо телевизиони CBS Амрико гуфт, ки дар рӯзҳои оянда мо шоҳиди ирсоли миқдори рекордии аслиҳа ба Украина мешавем. Греҳам меафзояд, яке аз хатоҳои бузурги Путин ин аст, ки ӯ бо Трамп бозӣ кард. Акнун Трамп бо путке мусаллаҳ мешавад, ки қудрати хатми ҷанг дар Украинаро хоҳад дошт. Сенатори демократ Ричард Блументал, ки дар барномаи CBS ҳамроҳ бо Греҳам иштирок дошт, илова кардааст, ки дар байни аъзои Конгресси Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва муттафиқони аврупоӣ мувофиқате ҳосил шудааст, ки барои кӯмак ба Украина аз 300 миллиард доллари Русия, ки дар бонкҳои ғарбӣ мунҷамид шуданд, истифода бурдан зарур аст. Дар Афғонистони таҳти назорати Толибон ҳанӯз суҳбат дар бораи сарнавишти Зулола Ҳошимӣ, як овозхоне, фурӯ нанишастааст, ки бештар аз як моҳ аст, ки бедарак аст. Зулола Ҳошимӣ соли 2016 баъд аз ширкат дар озмуни Ситораи Афғон, ки телевизиони Тулу баргузор мекард, дар Афғонистон маъруф шуд, вале баъди бозгашти Толибон ба қудрат, ки суруду мусиқиро манъ карданд, сукут ихтиёр кард. Шавҳараш мегӯяд, ҳукумати Толибон дар ҷустуҷӯи завҷааш кӯмаке намекунанд, вале Толибон худи ӯро сабабгори нопадид шудани Зулола медонанд. Ҳамкорам Хиромон Бақозода ин мавзӯъро пайгирӣ кард ва қабл аз барнома аз ӯ дар бораи ҳодиса пурсидам. Сарнавишти Зулола Ҳошимӣ бештар аз 40 рӯз аст, ки номаълум аст ва шавҳараш Саид Муҳсин Ҳошимӣ мегӯяд, ҳукумати Толибон ба хостаҳояш аслан таваҷҷӯҳ надорад ва дар ҷустуҷӯи ҳамсараш ба ӯ ҳеҷ кӯмаке намекунад. Ӯ рӯзи 7 июл ба Радиои Озодӣ гуфт, ки бо гузашти беш аз як моҳ аз нопадид шудани завҷааш ҳеҷ иттилоъе дар бораи сарнавишти ӯ надорад. Вай аз ҷумла гуфт, аслан то ҳол ҳамкорӣ сурат нагирифтааст. Аз замони нопадид шуданаш 40 рӯз гузашт. Дигар аслан аз вазорати дохилӣ ва ҳукумат ноумед шудем, мегӯяд шавҳараш. Аслан ҳеҷ ҳамкорӣ намекунанд, ҳадди ақал маро бишнаванд, маро аз наздик бубинанд, тамос бигиранд. Саид Муҳсин Ҳошимӣ инчунин мегӯяд, пас аз муроҷиатҳои ба такрораш сухангӯи фармондеҳии амнияти Кобул як бор ба ӯ гуфтааст, ки Ҳеҷ гуна маълумоте дар бораи Зулола Ҳошимӣ нест ва дар сурати ба даст омадани иттилоъе ӯро дар ҷараён мегузоранд. Айни замон Абдулматин Қоне, сухангӯи Вазорати умури дохилаи Толибон, иддао кардааст, ки Зулола Ҳошимӣ ба далели зӯровариву хушунати шавҳараш хонаро тарк кардааст ва аз он замон то кунун маълум нест, куҷо панаҳ мебарад. Ӯ ба Радиои Озодӣ гуфт: иттилооти мо нишон медиҳад, ки ин зан бо шавҳараш мушкилоти хонаводагии тӯлонӣ муддат доштааст. Дар натиҷа, ба гуфтаи ӯ, ба далели афзоиши хушунат дар рӯзҳои ахир маҷбур шудааст хонаро тарк кунад ва ба ҷои дигар биравад. Мо низ дар талош ҳастем, ки бифаҳмем, куҷо рафтааст. Мумкин аст, ки ӯ барои гирифтани талоқ бо мо ва ё полис тамос бигирад, гуфт намояндаи Вазорати корҳои дохилии Толибон. Аммо шавҳари Зулола ин иддаоҳоро қотеона рад карда, ба Радиои Озодӣ гуфт, ки дар робитаҳои онҳо ҳеҷ мушкиле вуҷуд надошт. Ва аз ҳамкорам Хиромон Бақозода ҳамчунин пурсидам, ки дар бораи кай ва дар таҳти кадом шароит нопадид шудани Зулола Ҳошимӣ чӣ гуна фарзияҳо вуҷуд доранд. Дар бораи нопадид шудани Зулола шавҳараш Саид Муҳсин Ҳошимӣ рӯзи 20 июн ба Радиои Озодӣ суҳбат карда ва гуфта буд, ки ҳамсараш 16 рӯз қабл нопадид шудааст. Ба гуфтаи ӯ, Зулола бо ҳадафи харид аз хона берун рафта ва дигар барнагаштааст. Теъдоде аз ҳомиёни ҳуқуқи зан нопадид шудани Зулола Ҳошимиро нигаронкунанда номиданд ва гуфтанд, ки набуди ҳар гуна иттилоъ дар бораи сарнавишти ӯ шубҳабарангез аст. Радиои Озодӣ талош кард бо падар, модар ва ё дигар аз аҳли хонаводаи Зулола Ҳошимӣ суҳбат кунад, аммо муваффақ нашуд. Зулола Ҳошимӣ, сокини шаҳри Кобул, як писари 4-сола дорад, ки ба гуфтаи падараш акнун дилтанги модараш аст ва вазъи равонияш ҳам хуб нест. Саид Муҳсин Ҳошимӣ иддао мекунад, ки гоҳ гоҳе бо хонаводаи ҳамсараш мушкил дошт. Ӯ мегӯяд, ахиран парвандаи муҳоҷирати онҳо ба Олмон ниҳоӣ шуда буд ва қарор буд, ки ба зудӣ Афғонистонро тарк кунанд. Он гуна ки гуфтем, Зулола Ҳошимӣ замоне дар Афғонистон ба шӯҳрат расид, ки дар яке аз марҳилаҳои барномаи Ситораи Афғон, як озмуни овозхонӣ дар телевизиони Тулу, дар миёни даҳҳо марду зан мақоми дуввумро ба даст овард, вале бо бозгашти Толибон ба қудрат сукут ихтиёр кард ва дигар ҳеҷ гоҳ дар саҳнае ҳам дида нашуд. Ташаккур. Ҳамкорам Хиромон Бақозода дар бораи бедарак шудани як овозхони ҷавони афғон суҳбат мекард, ки соли 2016 шӯҳратёр шуд, вале бо бозгашти Толибон ба қудрат, ки мусиқиро манъ карданд, дигар садояшро ҷое намешуниданд. Ва ҳукумати Толибон, ки бештар аз 3 сол пеш сари қудрат омад, дар ин муддат занони афғонро аз ҳуқуқи зиёди бунёдӣ, аз ҷумла таҳсил ва кор ҳам маҳрум кардааст. Ва дар Тоҷикистон як ҷавони 34-соларо барои бадрафторӣ бо ҳамсараш ва то ба худкушӣ расонидани ӯ дастгир карданд. Вазорати умури дохилии Тоҷикистон рӯзи 14 июл бо нашри як баёнияи расмӣ дар вебсайташ гуфт, ки ин ҷавон аз ноҳияи Зафаробод дар вилояти Суғд пайваста бо ҳамсари 28-солааш ҷангу ҷанҷол мекардааст ва завҷааш бинобар муомилаҳои бераҳмона ва ҷабру зулми шавҳар рӯзи 39 июл дар оғилхонаи манзили истиқоматиашон худро ба дор овехтааст. Вазири ҳамсари ин зан, ки номашро набурданд, бо иттиҳоми ба худкушӣ расондан парвандаи ҷиноятӣ боз карданд. Додситонии кулли Тоҷикистон мегӯяд, ки соли 2024 дар кишвар тақрибан 260 зан ва духтар ё қасди худкушӣ карданд, ё худро куштанд. Ба қавли мақомоти расмӣ, сабаби ин зуҳуроти манфӣ дар Тоҷикистон ҷанҷолҳои байни зану шавҳар, вуҷуд надоштани ҳамдигарфаҳмӣ дар байни аъзои оила, сатҳи пасти зиндагӣ ва ҳам бекориву дигар бемориҳои равонӣ будааст. Ахбори Озодӣ ба поён расид. Аз он ки то поёни барнома бо мо будед, бисёр сипосгузорем. Агар майли хондани хабари бештар ва ё видеоҳои дигарро доред, пас сари бизанед ба вебсайти озодӣ.орг ва саҳифаҳои мо дар Инстаграм, Фейсбук ва Телеграму Тикток. То дидор дар барномаҳои дигар.